25 числа дига мардум ай ломбард қарз намегира, iPhone 16 намехарӣ. Рӯзи 25 числа миёӣ, ба 55 сомон соҳиби Кадиллак Эскалейд мешавӣ. Бидро, ҳозир ба 55 сомон ино чиз билет бигӣ, болои Кадиллак Эскалейд анаму iPhone 16, ки ту мехости ай ломбард қарз бигирӣ, ман тура бепул подарка мекунам. Рӯзи 25 числа соат 13:00 ба вақти Тоҷикистон финали бозии Кадиллак Эскалейд, дутай дига Ламборгини Корвет, анами Лексус кайтидама бепул подарка мекунам. Замоне буд, ки бел кетман мезадӣ, замони омадагие, ки дар як секунд як комментария қати соҳиби анами Лексус RX 350 мешавад. Кадом нафаре ки 15 дона билет мегира, як билет ай консерт подаркаш мешавад. Бо ҳам қабилетош дар дури барабан бозӣ мекунад. Бо як билети дига ай консерти Фарзонаи Хуршед, Ҳамдам Собирова, ака Диловар подаркат мешавад. Бо анам қабилетҳо дар дури барабан бозӣ мекунад. Финалда миё, иштирок мекунӣ, як Лексуси дига бо подаркат мешавад. Дига бобои барфиро дар осмон накоем, бобои барфи замин омадагия инамиҷа ҳастам ман. Агар як апамон ҳамин мошина бизанад, дар раҳи ҳамон кас гапш битаку, дили гурдаи гаптеӣ намекунам. Мегӯз ма гап нафурӯям, бо мошин ма бихарам. Ҳозир анаки замони шумо омадагия, ки ба 55 сомон соҳиби анам хеле мошино шид. Ба 55 сомон кӣ мегуфт, ки мардум соҳиби Кадиллак Эскалайд мешавад? Э бача, таам орзу ҳавас дорӣ, зиндагита просто так, 30 соли ҳаёта просто так гузарондӣ. Бидро, авлода бихезон. Ҳай ҷонуме, е ҷунма да Лексус монуме, е вада бите, финал мешавае. Рӯзи 25 числа соат 13:00 ба вақти Тоҷикистон финали бозии Кадиллак Эскалайд, дутай дига Ламборгини Корвет, анами Лексус кайтидама бепул подарка мекунам. Ана ки дидӣ, рӯзи 25 числа як тай ту соҳиби анами Кадиллак Эскалайд мешавӣ. Рӯзи 25 числа як тай ту соҳиби Корвет, Ламборгини мешавӣ. Рӯзи 25 числа ҳамаи ту ба орзуву ҳавасотон мерасен. Рӯзи 25 числа як тайти дарвозаи хона таҳуй мекунӣ, анами мошин мерава. Ана ки як бор бес фикр ки ту рӯзи 25-ум чӣ хели соҳиби чӣ хели призу, чӣ хели мошин мешавӣ. Анами Лексус RX 350-ра, анами шоҳҷоизаи дига бозиёра, анами мошини номер яга, инами мошине, ки ҳар як одамизод орзу дора, любой пацан мехоҳад соҳиби Лексус шава. Инами Лекса як тайтина ма бепул подарка мекунам, бепул. Ки пул наметӣ, фақат медурои, комментария менависӣ. Шанса диди, як чӣ хеле ибрат, ки замони омадагиай, ту ба як комментария соҳиби 250 ҳазор сомона мошин мешавӣ, соҳиби Лексус RX 350 мешавад ба як комментария. Ақла ки кор фармон, ки чӣ хели замон омадагия. Замоне буд, ки бел кетман мезадӣ, замони омадагие, ки дар як секунд як комментария қатӣ соҳиби анами Лексус RX 350 мешавад. Ёд дорӣ, акай достон, ки замоне буд, мардум бел кетман мезад, замоне буд, ки мардум, э бача, дар дурини пахта кор мекард. Ана ки замони омадагие, ки ба як комментария ту соҳиби Лексус RX 350 шай, ба 55 сомон ту соҳиби Ламборгини Корвет шай. Ба 55 сомон кӣ мегуфт, ки мардум соҳиби Кадиллак Эскалайд мешавад? Ана ки дидест, ки чӣ хели замон омадагия, брат. Фақат шанс ай даст нате, фақат будро, дар зиндагӣ ҳаракат ки, фақат кӯшиш ки зиндагит пеш бирава. Мардум рӯзи 25 числа дига мардум ай ломбард қарз намегира, iPhone 16 намехарӣ. Рӯзи 25 числа миёӣ, ба 55 сомон соҳиби Кадиллак Эскалайд мешавӣ. Дига ломбард памбард ягон ҷо намеравӣ, брат, ки бирай iPhone 16 кредит бигирӣ, биёи иша кредит бигирӣ. Бидро, ҳозир ба 55 сомон ино чиз билет бигӣ, болои Кадиллак Эскалайд, анаму iPhone 16, ки ту мехости ай ломбард қарз бигирӣ, ман туда бепул подарка мекунам. Барои анам ҳаракат ки дар зиндагӣ ку, кӯшиш ки зиндагит пеш бирава, кӯшиш ки соҳиб як шай. Ту просто мошина би, як бор мошина би. Меган, ранг бина, ҳол пирс. Натури арзандай, натури зебандаи дари хонатая, натури любой пацан мехоҳа як бор ҳай кина. Брат, нигоҳ ки яки замони омадага, ки ту соҳиби чӣ хели мошин мешавӣ, соҳиби Корвет, Ламборгини мешавӣ, соҳиби мошине мешавӣ, ки гуфти гудакимон мегуфтем ку, мошин мепара, такси мепара мегуфтем ку, соҳиби анам мошини мепаридагӣ мешавӣ, брат. Барои анамқа ҳаракат ки. Ҳозир будро, 30 дона билет бигӣ, як телефон подаркат мешава. Бо як билети дига ай консерти Фарзонаи Хуршед, Ҳамдам Собирова, ака Диловар подаркат мешава. Бо анам қаблетҳо дар дури барабан бозӣ мекунанд. Финалда меои, иштирок мекунӣ, як Лексуси дига бо подаркат мешава. Бача, подарка болои подарка. Дига бобои барфиро дар осмон накоем, бобои барфи замин да омадагия инамиҷа ҳастам ман. Мо дига бобои барфӣ нестем, мо деҳқонем, мо бобои Наврӯзем. Дига деҳқон шидагем, ҳамара подаркатон мекунем, брат. Рӯзи 25-ум числа марҳамат, финали бозии Кадилак Эскалейд. Рӯзи 25-ум числа марҳамат, финали бозии ки ҳамин мошина орзу доштӣ, ба 55 сомон ту метавонӣ соҳиби анами Корвет, Ламборгини шавӣ. Фарқ надорад, хо кӯдакай, хо занакай, хо мардак, любой кас метавонад барои зиндагиш ҳаракат кунад. Ба 55 сомон соҳиби як чи на як чи бишавад. Зиндагита хуб мекунӣ, мегардӣ, дига пиёда намегардӣ. Э бача, агар як апамон ҳамин мошина бизана, дар раҳи ҳамон кас гапш битаку, дили гурдаи гаптеӣ намекунад, мега ки ма гапш битум, нафуроя, бо мошин ма бихара. Ту соҳиби мошини 93 000 доллара мешавӣ, соҳиби мошине мешавӣ, ки мепара, соҳиби мошине мешавӣ, ки дар намуд жвачкаи лове ис медидемш ку, соҳиби анаво мошино мешавӣ. +992 972 18 14 14, +992 972 18 14 14. Анаи пацанои ҳозира ку наволи намедонистанд, ки мардуми пеш ин мошина фақат дар жвачкаи ловеис тамошо мекарданд. Ҳозир анаки замони шумо омадагия, ки ба 55 сомон соҳиби анам хеле мошино шин. Ӯ замон дар киҷо буд? Мардум бела кетман мезаданд, фақат дар кино ё Такси тамошо мекардӣ, ё дар кинои Форсаж тамошо мекардӣ, ё дар кинои американский тамошо мекардӣ, ё дар бозии Need for Speed тамошош мекардӣ. Тамом, браданем, қаҷо медидӣ? Анаки замони омадагие, ки ба 55 сомон тай мошина реальныйша бинӣ. Бидро, авлода бихезон, бихе, брат, билета биги, бипар, биё. То кая да Москва мегардӣ? Париди, омадӣ Тоҷикистон, биё, мошинта қабул ки. Э бача, таам орзу ҳавас дорӣ, зиндагита просто так, 30 соли ҳаёта просто так гузарондӣ. Як бор бес, як соли ҳаёта просто битема, худат барои худат дам бигӣ, як соли ҳаёта дар худат бибахш, баъд зиндагиро мефаҳмем, брат. Рӯзи 25-ум числа анами ту соҳиби анами Корвет, Ламборгини мешавӣ. Рӯзи 25-ум числа як тай ту соҳиби Лексус RX 350 ба як комментария мешавӣ. Ман ҳамаи тура гуфта будам, ки честный будани бозиро ман шумода нишон метиҳам. Рӯзи 25-ум числа соат 13:00 ба вақти Тоҷикистон, адрес Кохи Суруш, финали бозии Кадилак Эскалейд, дута Ламборгини Корвет, панҷта Е-класс 212, як Лексус бепул подарка.